Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш турнири UFC 274 ба анҷом расид ва дар ин навор мо натиҷаи муҳорибаҳо, суханҳо баъди муҳориба ва реаксияи Ҳабиб Нурмагомедов ва Ислам Махачевро дар муҳорибаи Чарлз Оливейра зидди Ҷастин Гейҷ пешкаши шумо мекунем. Барои ҳамин дар ягон ҷо нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. Доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Тони Элкокои Фергюсон ва Майкл Чендлери оҳанӣ. муҳориба оғоз шуд ва дар якум раунди ин муҳориба Тони Фергюсон хеле хуб менамоид ва ҳам дар стойка ҳам дар замин бартарӣ дошт. аммо дар оғози дуюм раунд Майкл Чендлер бо зарбаи по Тони Фергюсонро ба нокаути вазнин рӯй кард ва бояд гуфт ки то ин дам ягон кас Тони Фергюсонро чунин шикаст додагӣ набуд. нокаути зебо ва шояд ки ин нокаути сол шава. мухлисони Чендлерро табрик мекунем, а ба Тони ва мухлисони ӯ сабр хоҳонем. баъди чунин ғалабаи дурахшон ва зебо, Майкл Чендлер ба Чарлз Оливейра ва Ҷастин Гейҷ муроҷиат карда гуфт ки барои муҳорибаи 5 раунда зидди ғолиби ин муҳориба омода аст. аммо агар ки UFC ба ӯ муҳорибаи унвонӣ зидди ғолиби онҳо надиҳанд, пас ӯ мехоҳад ки бо Конор Макгрегор муҳориба гузаронад, ҳатто дар вазни нимёна, яъне 77 килограмм. дӯстон, фикр мекунам ки баъди чунин нокаути зебо, шояд ки UFC реванши Чендлер ва Оливейраро ташкил кунанд. ҳозир боша мегзарем ба муҳорибаи асосии турнир ки ин муҳориба дар вазни сабук байни чемпиони пешинаи UFC Чарлз Оливейра ва довталаб Ҷастин Гейҷ шуд. пеш аз муҳориба Чарлз Оливейра вазни даркориро карда натавонист. аз ҳамин сабаб камарбандро аз ӯ гирифтанд ва ҳатто агар ки дар ин муҳориба ғолиб шава, Чарлз Оливейра чемпион намешава ва биён мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ба анҷом расид. аз оғози муҳориба ҷангуаро фаъолона ба якдигар зарба мезаданд ва Гейҷ ду маротиба Чарлз Оливейраро ба нокдаун равон кард, аммо кори худро ба анҷом расонда натавонист ва аллакай дар охири якум раунд Оливейра Гейҷро аввал ба нокдаун равон кард ва баъд маҷбур кард ки таслим шава. ҳамин тариқ Чарлз Оливейра бо тариқи нафасгир кардани рақиб дар якум раунд ғалаба ба даст оварда ғалабаҳои пайдарҳами худро 11 то кард ва довталаби асосӣ барои камарбанди вазни сабук шуд. баъди муҳориба Чарлз Оливейра гуфт ки ягон кас дар вазни сабук ӯро манъ карда наметонад ва ба Конор Макгрегор визов дод. савол ба миён меояд ки Ислам Махачев 10 ғалабаи пайдарҳам дорад, вале барои чӣ Оливейра ба Конор визов дод, на ин ки ба Ислам? ҷавоб аён аст дӯстон. Чарлз Оливейра низ пул кор кардан мехоҳад ва ман фикр мекунам ки ӯ сазовор аст ки пули калон кор кунад ва бояд гуфт ки Оливейра дар ҳақиқат даҳшатовар метобад ва ӯ Дастин Порье ва Ҷастин Гейҷро аз Ҳабиб Нурмагомедов дида зудтар шикаст дод. ва ростӣ дӯстон, ман намедонам ки дар вазни сабук ба ғайр аз Ислам Махачев ки ба Чарлз Оливейра проблема сохта метонад. ҳозир бошад дӯстон, реаксияи Ҳабиб Нурмагомедов ва Ислам Махачев дар ғалабаи Чарлз Оливейра. Ислам Махачев: табрик Чарлз, дар Абу-Даби дар муҳориба барои камарбанд вомехӯрем. Ҳабиб Нурмагомедов: оё айни замон дар UFC аз муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра дида муҳорибаи ҷолибтар ҳаст? ин ду ҷангуаро рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби зидди якдигар монед ва бигзор ки чемпион аниқ шава, навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, ба фикри шумо Ислам Махачев зидди чунин Чарлз Оливейра шанс дорад ё не? ҳатман фикротона нависен. ҳамаи муҳорибаҳои асосии турнирро дар телеграм канали Паҳлавон тамошо карда метонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ҳатман дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошед.